ай ма общепита ки мақсад як мантура сар додагим дига успех накардастам. Манту. Дина Ана шумо саволтон хато буд. Шумо савол додани будем барои чӣ $70 расход мекунен ва клиент пеши шумо намебиёяд. Ам хеб саволтон. бале дуруст тақрибан. Ба чӣ ба дигар савол метонам. Агар ки просто ба $70 ҷидо кардан кнопкаро ҷиқидан мешид, ман 21 соат шуморо маркетинга мефаҳмондум бо ё не? дина ами курси шумода будум. Ами вақти обеда 1 соата ама ай шаҳрина омада 320 мантур рӯй кардам. Рафтум фурӯхтум бо дарс дад омад. Крут, кани киҷодай? Астай, о я шогирд. Астаем ҷада. Я шогирди ман крут мефурӯшада таргет. Кило қатӣ. салом алейкум. Ман Муҳаммад. Ман клиника дорам, пересадка волос. Аҳа. Мақсад ки таргет сар додастам $70 рӯзона. Аҳа. чӣ ба мардумаро интихоб кунад? Ҳамин роҳ шумо мехоҳам фаҳмам. Мақсад чӣ ба бояд мардум имена дар клиника ма пересадка кунад? Чӣ кор кунам мақсад? Шумо соҳиби клиникаи нумара мепурсен? омадагиам ки фаҳмем ҳамин чизоро. Не озият кун. Вақте ки шумо мара пурсен ки чӣ ба ман бояд дарси шумо бурам, дарси дигароне, ман ҷавоб дода метавонам. Лекин барое ки ман бифаҳмам ки чӣ ба мардум клиникаи шумо бурава, ман бояд ягон як рӯз дар бораи клиникаи шумо маълумот гирам. Мумкин барое ки аппаратурае ки шумо дорен, ай аппаратурае ки конкурентои шумо дора беҳтарай. Яъне биёин як саволи дига. Ина ман пеши шумо омадам, шумо дар срочно сум дар корай. А не ки ман бо пеши конкурентои шумо мерам. Мисол апай адиба, мо талабае дорем ки клиникаи пересадка волос дора. мешиносам шумо. Мешиносен шумо, то есть ҳамун шогирди ман. Барои чӣ ман пеши адиба бираму, пеши ту не? Вақте ки ман медонам ки апай адиба духтурош ай туркиян. Ман духтуром ай туркиян, духтурои 8 сол стаж қатиян. 8 сол. Ана ман стажи апай адибаро намедонам чанда. Мумкин 2 сол боша. Мисол гуфтестам. Бо чӣ? Бо барои чӣ? шумо гарантия метен? Гарантия, шаҳрнома, сертификат ҳама чӣ метиҳем. Нархшам 30% арзон кардагем дар ин момент. шумо худтон аймада зуртар медонед барои чӣ пеши шумо бираванд. Яъне ман гуфтаистам ки ман барои фаҳмидан ки барои чӣ пеши шумо бираванд, аввал бояд барои бизнес, яъне маълумоти бизнеси шуморо дошта бошам. савол чие? бачаҳо, оз бестен. шумо саволтон хато буд. шумо савол додани будем барои чӣ $70 расход мекунен ва клиент пеши шумо намебиёяд. Ам хеб саволтон. Бале дуруст тақрибан. Ба чӣ ба дигар савол метонам? барои чӣ пеши ман бояд биёянд? Ман якҷо метавонам пеши мо чӣ ба биёянд? нигоҳ кунед. сабаби ки дар таргет пеши шумо намебиёянд, агар ки таргет амиқа осон мешид, просто як кнопка ҷиқидан қати ва $70 сар додан қати результат мешид, мо ки пато ки гузашта дарси мода буд. чанд соат маркетинг хонден? Таргет 3 рӯз буд маркетинг. чанд соатӣ? 3 рӯз 7 соатӣ тоқа маркетинг хондагиам. агар ки просто ба $70 ҷидо кардан кнопкаро ҷиқидан мешид, ман 21 соат шуморо маркетинга мефаҳмондум бо ё не? чӣ дар кор будагане? Ман отдельный коргар дорам барои вай қайта кор мекунам ки ту бояд компанияи худта пурсӣ. Ту бояд компанияи худта пурсӣ ки ман туда сум метам, чӣ ба ту мада клиент намебиёрӣ? бачо ки таргета аймо кадестан, резидентое ки рилсо аймо кадестан, ябор бихезен ки ай ширкати ма таргет гирифтестай. Бихезен ябор. ай маркетологои мо, ай командаи мо. результатҳо чӣ хеланд? чӣ хелай? ябор микрофон апте. чӣ хелай? зури баъд успед намекун ҷавоб дида. чӣ хелай?
зури вадай успех намекунем ҷо ба инстаграм ва бо ки ай ривсои мо чихелай битен микрофона битен ай маркетологои мо чихелай результат таргет аввал клиента ждат мекардем ҳозир хеле даф мекунем лишниша даф мекунем эне аяла о бо ки ай чихелай ака илҳома ака илҳом тестес дыта омад я табасай о клиенто чихелай салому алайкум клиенто ма ҳамаи 5 рӯза сар додам 5 рӯзае ки сар додам дигар ози интернета дигар сар надодам ҳамон қатъи успех накардастам мақсад чанд сум сар додем $25 ана ака шумо чӣ метавонед фурӯхтестан ё озбек ту чӣ фурӯхтести сантехника ту чӣ фурӯхтести ки буд бытовая техника ака илон чӣ фурӯхтести ай ма абшипита ки мақсад як мантура сар додагим дигар успех накардастам манту дина ана ака ту метавонӣ бира ширкати худат бугӯй ки чӣ ба маркетологои навид $5 сар дода ай клиент безор шидестанд ама $70 расход карда шумо бада клиент овардестен савол да ширкате ки ту қатиш кор мекунӣ устод ида як гапа амин ягон маркетолог муаррифӣ кунем ода набоша ягон маркетолог мо маркетолог дорем не ки май дастае ки мо дар маркетологои худмон боварӣ дорем ва талаботиш бисёрай мо то қати шогирдои худмон кор мекунем агар мо имрӯз ҳамада сар тием клиент чанқа меша бисёр меша сифат чӣ меша пас меша барои ҳамин мо шумо бояд талабаи мо бошем ки хизматрасонии маркетинга ай мо харид кунем бахшиш устод мо имрӯз шогирдои мо имрӯз мушкилӣ надорам ба таргет аввал устод $70 сар медодем мақсад ҳозир ма ба $20 $30 уже аю дар результати зуд нигоҳ кунед да ҳозир як секунд нигоҳ кунед бахшиш устод як минут дина ҳами курси шумода будум ҳами вақти обеда як соата ама ай шаҳрина омада 320 манатро рӯй карда рафтум фурӯхтум бо дарс дада омадам дар вақти обед дина вақти обед ки фикр мекард ки мантура дар таргет вообще фурӯхтан мумкин нестай вообще ҳечка намехӯрад ай шаҳринав о крут кани ҷодай ҳастай о я шогирд ҳастаем ҷада я шогирди ман крут мефурӯшад дар таргет кило қати нигоҳ кунед о сабабе ки шумо реклама сар метен лид намебиёяд то есть лид мебиёяд не ким харид намешава иҷа зиёда ай 100 сабаб шида метавонад зиёда то есть агар ки иҷа ягон як сабаб мешид мо 21 соат дарс намегзарондем маркетинг ман гуфтестам агар маркетинг тоқа ба я ҷиқидани кнопка мешид мо 3 рӯз маркетинг шуморо дарс намедодем мо просто шуморо чӣ мегуфтем хай бирен инҷо як кнопка биҷиқен тамом фаҳмиден баъд оз як хоҳиши дигар мо дар ҳамин 2 рӯз дар бораи маркетинг гап мезанем фақат дар бораи фурӯш маркетинг шумо пеш ай уе ки мо ба мавзӯъ бирасем саволи ҳамон мавзӯъро натиен барое ки ман саволои шуморо медонам якум одам нестен иҷа омадагиен мо 4 бора гузарондестем плюс минус саволое ки шумо доред ман медонам ба навбат мо ба ҳамон савол мерасем